Ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса чӣ хелен бардуру созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Имрӯз мо вина бекор шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки бисёр видеои хуб айда бардуру хубиш дар чи ай ҳами комментариҳои шуморо ман мехонам ку хеле хирсанд мешавам да бардуру. Хуб комментариҳоятонро мехонам бардуру ва ду хонаи дига заминӣ ай. Ду хонаи дига заминӣ бардуру. Якташ 75,000 сомон, яктаи дигаш 85,000 сомон. Ва квартираҳои беплам ҳастай хулоса видеоро наки то охириша тамошо кунед. Аз киҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависед. Ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам бардуру. Ва касе ки хонаҳай, мошинаи мисол говай молай чизе ки барои фурӯш дорен метавонед ки нами рақамҳо дар тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунед. Мо барои харидоро рекламаш мекунем. ҳамун як дона лайки бепла агар настеренотон соз боша биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеои най мара якмин шида тамошо кунем бардуру ҳатман нами кнопкаи подписатсияро биҷиқен зангулара бологишта монен мерем ака. دوستان عزیز خیلی که در ویدیوهای اولام گفتم بودم مرحمت نم خیلی کامنتاری بنویسین من شما را رکلام میکنم بردرو اینای برادر عبدالله نویسته که سلام برات سعودوتیجی مادا انا مثال ای پروفسیوز یا خونگا در کورای نمرای خدمت گفتیسای ارزان باشه بزرگ میشوه گاب نیست که عبدالله انا دوستان عزیز کسی که مثال نه یا خونگا داشته باشه نه طرفی پروفسیوز ارزان تر اینا بردرو مثال نمی یک کنکرتنی خریدار بده نمره تلفنش هست نمره رسیدش ممکن занг бизанед хулоса хона харайда. Дӯстони азиз, и бародар нависае ки раҳмат ака зинда бошӣ, гапзаниҳои шумо да хона харам набошӣ, не ки мехари хонара. Гап нест ба. Зинда бошӣ акай дудихдо, саломат бошӣ. Хай бо як тай дига мисол яду тай дига комментария бардуру вора мехонем баъд хонаҳои арзона акда мегзарем да. И бародар нависае ки салом, ана ман бехонаям, не ки мехоҳам хона дошта бошам, леки афсус сум надорам гуфтесай. Барои ҳамаи шуморо гӯш мекунам, гапзани шуморо гӯш мекунам, хирсанд мешавам гуфтесай. Акай сорбон гап нест, хай худованд соҳиби хонат кунава. Худованд чӣ орзуи ҳавасене ки дорӣ ба орзуот бирасӣ ака. Зинда бошӣ. Бо мехонем комментария дигариша. Бо ҳастай ку мисол ба хонаҳо да мегзарем да оли бекорем кӯхи. бардури азизу хами комментариҳои шуморо ман мехонам ку гарени хирсанд мешавам бовар ки мембирам ай хандара. Акай меҳроб навистай ки акаҷон агар ягон хонаи девонааш маъқулит шид бихариш ба ма ай шумо арзонтар мехарамаш розӣ бошӣ гуфтесай. кавлес акай меҳроб зинда бошӣ ба худо ҳами комментариҳои шуморо мехонам ба худо мембирам ай хирсандира зинда бошӣ. бачаёча ака навора гӯш ка як ҷуда ёнбош кунед ки то охири видеора гӯш ка. дӯстони азиз хонаи десен заминие қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 3 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ хонаҳо бараканд мега ремонташ коробкай. соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи хати роҳ ай бозори калон ана 2 километр болотар будай. нарш бардуро ва хоҳарои азиз 75,000 сомон. ина дарвозаи қимати фасонам часпондагӣ будаи. дӯстони азиз ду хонаи барак коробка 75,000 сомон ина номерои телефонаш агар форатон ки маълумоти бештара бигирен да ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардури азизан ака мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бовар ками сум медоштам ози ҳамин хонара мехаридам да нархаш зурайне ки 12 сотиқ замини калон. хушрӯ гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш тарафи савхози Вахш да будай деҳаи Файзбахш. 12 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ ҳамом дар дриншай. ремонт чимёнаи бардуро мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ов свет ҳаст, ҳуҷҷатор 100%, ошхона, ҳоҷатхона, анҷомхона дора. наршаш хеле дар рӯи экран десем бардуро нархиш 120,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешавад. 12 сотиқ замини калони хушруда бардуро нархиш 120,000 сомон. чӣ хел нархи арзонда. номерош ҳаст имо WhatsApp дора занг бизанед. дӯстони азиз лайкҳоро биҷиқен касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед.
бардори хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи кулобод 5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонтш коробкай ов свет ҳаст ҳуҷҷатош 100%, 15 дона бардоро тахтаи 6 метра 50 падарка касе ҳами хонара бихара. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 85 000 сомон мегаша. срочни пулш дар кори ҳами соҳиби ҳами хонада 85 000 сомон мега бардоро бо арзон мекуна. агар нисфи пулшам бити нисфша бадам бити мешава гуфтагиай. бешухи варианти зур гуфти сай бардоро мақсад нами ними пулша бите нимшам бадам бите мешава гуфтагиай. 5 сотиқ 3 дар хона дар ноҳияи ёвон 85 000 сомон. номерош ватсап дора, занг бизанед маълумоти бештара бигирен. аз киҷо хона замин квартира дар корай дар комментара бинависен яке ма арзонтар миёмухӣ. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, номи пешинаш қурғонтепа, деҳаи ботробод. ҷои зур дайне ки 8 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ремонтш миёнае мега, полу паталокиш часпондагӣ, документош 100%, ов светиш пастаяни ҳастай. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 140 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. хонаи зурае бардоро мақсад ҷои хубда, ана шаҳри бохтар, деҳаи ботробод 140 000 сомон. номерош имо ватсап дора, маълумоти бештара бигирен. занг бизанед, мақсад ҳамаи маълумотша шумода мета. бардори азиз, квартираҳои арзонда қариб омадесем. камтар дига гӯш кунед нози хонаҳои заминира, баъд квартираҳода мегзарем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри варзо, пеши гес, дашти хорзор. маршрути 26 ва 27 то хонара мерафтае. 4 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ. хона бардоро як этаҷае, болоша маналид рехтагиан мешава ки 2 ё 3 этаҷаш кунӣ. ремонт дора, ов свет ҳаст, чои 24 тона дора бардоро, болоша гараж кардагӣ, шифонер термос, печкаи аловӣ, стиральни машина, дивани детский, кухни гарнитур, телевизор, мақсад ҳамин чизошам мемондиян. ҳуҷҷатош 100%, гирди хонара фундаментш рехтагия я тарафш. нархша бардоро ва хоҳарои азиз 220 000 сомон мега. бешухи нархи созаи ҳамаи чизоша мақсад мемондай. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. ана ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳое ки арзон айда бардоро ма ҳаракат мекунам фақат барои шуморо ҳамин хона ва замин чизои арзон бимонам. фақат шумо бардоро чӣ мекунед? ҳам я дастгирӣ мекунед, я лайк ҳаме ҷиқини дар комментара бинависен ки яка беҳтарин видео инам қа бинависен тамом. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратный метр, тарафи крупскида. дом бардоро навастройка хона ремонт кардагӣ. ҳисоби квартира мега ки квартираи фурӯшӣ дар ана саршавии корон, ов светиш пастаяни кор мекуна, ремонт дора. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 200 000 сомон. арзон мешава. харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, монда набошед, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бардори квартираи десен қарор дорад дар шаҳри бустон, номи пешинаш чикаловсай, касе намедона. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 32 квадратный метр, райони Победа. доми пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бардоаҷон нависагиай ки срочна як комнатаи фурӯшӣ дар 3 этаж қарор дорад. дига маълумотош дӯстони азиз, афсус ки хай навистагӣ нест. агар шумо харидор бошен, занг мезанен, ҳамаи маълумотша мепурсен. нархша чӣ дар бар экран навистагиам 130 000 сомон. ана чӣ гуфтам, як хонага дар 3 этаж 130 000 сомон бардоро. ана арзон мекунан. номерои тоҷикистонай, касе харидор бошен, занг бизанед. видеои пешинаро бардоро комментариҳош аҳамият додам, ба гуфтан ки аз шаҳри Турсунзодаам ягон квартираи арзон монем. бардори ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш регаре, касе намедона. як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 48 квадратный метр. дом бардоро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки квартира дар шаҳри Турсунзода дар маҳаллаи 4 будай. ана бинои баландошиёна айни ҳол пурра ба итмон расидааст нависагай. перегородка ҷудо кардагӣ, ана шкатур, шпаклёвка навистагӣ нест, бардоро шкатур, шпаклёвка нависагӣ, тамом кардагӣ ҳаст нест. хай номерои телефоноша занг мезанед, мепурсен. нархиш 175 000 сомон. ба хотире ки бародаро гуфта буданд ки аз шаҳри душанбе квартираҳои арзон биё, бардорои на як квартираи арзони дига ҳамин ҳам барои шумо ай.
дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе духонага дар якум этаж қарор дорад 40 квадратни метр райони фирдавсӣ бардро ана поёни корвон гуфтисай дом навастройка хона ремонт кардагия соҳиби квартира мега ки ана квартира дар поёни корвон наздики мактаби нав садик магазин дастрасай ремонташ замонавияй срошни пул дар курай нархш бардро ва хоҳарои азиз чихеле ки дар бар экран навистагим дидесен 170 000 сомон арзон мекадай али шам мекадай бардро мисол хай навистагӣ нест ки ба чи алиш мекунам хай занг мезанен мепурсен ша номерои телефонаш аст харидорои аниқ занг бизанен бисёри бардорам навистаданд ки ай шаҳри бохтарам квартира бимон чӣ ба ай шаҳри бохтар намемонӣ гап нест аку ин ай гиҷое бинависен квартира бинависен комментарияда ман ҳаракат мекунам ки бимонам дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар пештара қурғонтепа духонага дар 4 этаж қарор дорад 44 квадратни метр домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 44 квадрат дар пеши бозори фаровон точкаи зурданеки фурӯхта мешавад ё алиш ба хонаи заминӣ фаврӣ гуфтага бардро яъне ки срошни ё мефурӯшаш ё ба хонаи заминӣ алишш мекуна пешина ин бозори фаровони шаҳри бухтар дабудай нархиш 210 000 сомон духонага харидорои аниқ занг бизанед ана аку мегзарем бо ба як квартираи арзони дига бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Сор духонага дар якум этаж қарор дора квадраш навистагӣ нест номои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки срошна квартираи фурӯшӣ иборат аз ду ҳуҷра падвалам дора якум этажда қарор дошта мактаб садик масҷид дар наздикишай суруға шаҳри Сор маҳаллаи Белайдуз назди милисахона нархш бардоро ва хоҳарои азиз 240 000 сомон духонагай неки нархи созай касе харидори аниқ бошен номерои телефонаш аст занг бизанен квартираи арзона аз шаҳри Ҳисор бихарен дӯстони азиз ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хонаи заминӣ ё квартира мадароӣ кардан имрӯз ман бардоро ҳамвора нархошона барои шуморо гап задам марҳамат агар шумо мисол хонаҳай мошинай ана говай молай харай хай бардоро медонед ки мисол мо фар надорам ҳам чизе боша рекламаш мекунам хулоса ҳам ягон чизе ки фурӯшӣ бошада хулоса ягон духовкай шифонерай говай молай чизе гуфтам ку хай хулоса номеро ман аввали видеода мондагим ё ҳами якум комментарияда закрепит кардагим бардоро ва касе ки то охири видеора қатима чахчах карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен рақами 2 барои чи ака бардоро намегума аммо рақами 5 и баҳо айда бардоро ҳами мактаб мерай ку мисол ҳам 5 бигири чи хехирсан мешави хи барои ҳам бардоро шумо рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден ва агар фуратон ки видеои наи мара якмин шида тамошо кунен ин поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷиқен ҳамун зангулара дар боло гиш монен хай ба фикрам фаҳмиден овозо камтар гирифтесай чи хеле дӯстони азиз хай гапаи сӯси зиёд намекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланд бошен хонаобод бошен хулоса зинда бошен да шерои нар раҳмат барои дастгиритон раҳмат барои лайкотон раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен зинда бошен ва бардоро агар мисол хона дар кортон бошад чи хеле ки аввали видеода гуфтумтон ку агарам хеле комментария бинависен таъжда номеротона бинависен ман мебинам комментариётона мисол агар хушрӯ нависта бошен дар видеои оянда насиби иншоалло нам барем зинда бошем рекламатон мекунам дӯстони азиз хаяка